20 апрели соли 2022 дар рӯзи равшан ба Никол Линвей ҳуҷум мешавад. Як шахси ниқобпӯш ду маротиба ба тарафи ӯ тир холӣ мекунад. Ин ҳуҷуми тасодуф ё ин ки ба мақсади ғорат набуд. Камераҳои назоратӣ ба полис имкон доданд ки ин ҷиноятро фош кунанд ва тасдиқ кунанд онеро ки ин ҳуҷуми тасодуфӣ не, балки суиқасд бо нақшаи пешакие. Ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз видео аз рубрикаи криминальни расследованияҳо. Лайк мондан ҳатман барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед ва он боша оғоз мекунем барномаро. тавсиятон метавонем ширкати Парвоз Авиара. Ин бародар дора билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон. Ҳамчунин агар ки бихоҳем сарҳад бигзарем барои абнавид кардани ҳуҷҷатҳои худтон, метавонем муроҷиат кунед. Муҳимаш оне ҳастае ки бародар ба самолёт мегзаронад. Хеле ҳам бехатар, зудтар. Парвоз Авиа муроҷиат кунед. Никол модари танҳо суд медэксперт кор мекард. Албатта, чунин одамо метавонанд ки душман дошта бошанд. Мумкина дар рафти кори худаш душмане пайдо кардагӣ бошад ки мехост ҳаёти ӯро қатъ кунад ва ё ин ки суиқасд ба ҷони ӯ дигар сабабҳои шахсӣ доранд. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҷинояте ки дар штати Миннесота рух додагист. Модаре ки ба сари фарзандаш рафтагӣ буд, дар қабхон меафтад. Ягона гумонбар дар ин кор далелҳои хеле ҳам калон дошт ки ӯ даст надорад. Баҳори соли 2022 зани 33 сола бо номи Никол Линвей ва ё ин ки дӯсту наздикош Ники мегуфтанд, суд медэксперт кор мекард дар полиси Миннеаполис. ӯ хеле ҳам дар кори худаш содиқ буд ки ба ёрдами ӯ чандин ҷиноятҳо фошидагист. Соли 2016 Никол фарзанд ба дунё меорад, писар бо номи Калахан. Робитаи зан бо падари фарзанд Тимоти Амейкер нобарор мешавад. Дар натиҷа ӯҳо ҷудо мешаванд ва ба мисли ҳамешагӣ дар ин кишварҳо вақте ки оила ҷудо мешавад, мушкилии хеле ҳам калон байни ӯҳо шурӯъ мешавад барои фарзанд. Фарзанд бо кӣ мемонад? Фарзанда баъдан суд хулоса мебарояд ки бо як тараф мемонад, дигар тарафа имкон метаҳанд ки ӯро хабар бигирад дар як ҳафта як бор ё ки дар як моҳ чанд бор. Чунин мушкилиҳо. Баъди ҷудо шудан Ники робитаи нав оғоз мекунад бо як афсари полис, Донован Форд. 20 апрел Ники ба маркази оилавӣ равона мешавад ки дар он рӯз фарзандаш бо падар вохӯрӣ дошт. Тақрибан соати 19:30 Ники аз мошини худаш фаромада ба тарафи бинои маркази оилавӣ равона мешавад. Дар ин лаҳза камераҳои назоратӣ як ҳодисаи хеле ҳам даҳшатнока ба навор мегиранд. Аз тарафи дигари истгоҳ як шахс бо сарпӯш ва ниқоби тиббӣ ба тарафи зан медавид. Дар запис хуб дида мешавад ки дастҳои ин шахс дастпӯш дорад ва ба ғайр аз дастпӯш тапонча. Ҳамлагар ба зан наздик шуда як чанд тир тарафи ӯ холӣ мекунад. Албатта ки ин кор дар рӯзи равшан буд. Вақте ки дигар мошинҳо канори ӯ мегзаранд, ҳамлагар аз ҷои ҳодиса ғайбзада пинҳон мешавад. Ба ҳолати хеле вазмини худаш нигоҳ накарда, Ники метавонад ки аз ҷош бихезад ва ҳаракат мекунад ки коргарои маркази оилавира диққатшона ба худаш ҷалб кунад, лекин наметавонад. Баъдан ӯ занг мезанад ба рақами 911. Вақте ки оператор телефона мебардорад, ӯ суҳбат карда наметавонист ба хотири захмои бардошта шудааш. Шоҳиди ҳамаи кор мешавад як зани дигаре ки ҳамон вақт ба мошин мегзашт. Ӯ меиста, зана кӯмак мекунад то ба мошин нишинад ва баъдан худаш бо рақами 911 суҳбат мекунад. Ёрии таъҷилӣ баъд як чанд дақиқа дар ҷои ҳодиса ҳозир мешавад ва Никира ба беморхона мерасонанд. Зани шоҳид мегӯяд ки дид як шахсеро ки тақрибан мард буд, ба тарафи Ники медава ва чизи дар гардани ӯ монда мепаронад. Баъди парондан ҳамлагар ғайб мезанад. Аз ҷои ҳодиса 3 гилза ва як чанд тир дарёфт мекунанд. Дар беморхона ҳангоми ташхис муайян карда мешавад ки дасти духтар сурохе аз тир, яъне ки тире ки зада баромадагиае. Дар гарданаш боша захми тирӣ. Албатта ҳолати ӯ хеле ҳам вазмин буд ки бо муфаттишо суҳбат карда наметавонист. Дурбинои назоратӣ сабт карда метавонанд ҳамчунин дар ҷои ҳодиса як мошини сиёҳа Dodge Ram соли 2022. Яъне ки ин мошин як чанд маротиба пеш аз ҳамла канори истгоҳ мегашт ва баъдан каме дуртар аз ӯ таваққуф мекунад. Аз ин мошин як шахс берун мешавад бо сарпӯш ва ниқоби тиббӣ ва ҳамчунин сайругашт мекард атрофи истгоҳ. Баъдан дар истгоҳ пинҳон шуда зана интизор мешавад. Вақте ки зан аз мошин мефарояд, ба ӯ ҳуҷум мекунад. баъди ҳуҷум гашта мерава ба ҳамон мошин менишинад. ҷолибии ин кор дар оне ҳастае ки мошин рақами давлатӣ надошт
ва ягон аломатҳои дигаре ки аз дигар мошино ӯро фарқ карда бутонӣ ҳам надошт. Полис дарёфт мекунад Тим Амейкера, ҳамун дӯстписари пешинаиш ки падари фарзандаш буд, дар маркази оилавӣ ки бо фарзандаш вомехӯрд. Мақомот ӯро ба идораи полис оварда бозпурсӣ мекунанд ба умеде ки ӯ метавонад ягон хел маълумот ба ӯ бирасонад барои дастгирӣ кардани шахси ҳамлагар. Дӯстписари пешинааш хеле ҳам суҳбат мекунад дар бораи корҳои худшон ки бо суд доштан дар вақти ҷудо шудан, ки бо кӯдак беста, ки наеста, робитаи худаш бо полисҳои ҳамун минтақа ва дар умум дар бораи робиташон бо дӯстдухтари пешинаш ки паронданша. Вақте ки Тима мепурсанд оё ӯ метавонад ягон каса гумонбар кунад, оё ба фикри ӯ кӣ метавонист ки ба Ники бипарона. Тим мега бале, имконияти хеле ҳам баланд дорад ки ин алоқамандӣ дошта боша бо кори ӯ. Чӣ гуна ки шумо медонен, Ники судмедэксперт кор мекард. Тим мега ки вақтҳои охир ӯ хеле ҳам ташвиш буд ва ҳамеша фикр мекард ки касе ӯро пайгирӣ мекунад. Суханҳои Тим полиса кӯмак карда наметавонанд дар таҳқиқот ва ӯро гардонда ба истгоҳи маркази оилавӣ мебаранд, ки аз он ҷа дар ҷипи худаш савор шуда мерава. Баъдан мошини ӯро тафтиш мекунанд ки ягон изи ҷиноят дарёфт карда намешавад. Рӯзи дигар баъди ин ҳодиса ба захмҳои хеле ҳам даҳшатнок нигоҳ накарда Ники ба ҳуш меояд. Бале, ӯ зинда мемонад. Тире ки дар гарданаш мехӯра рагҳои муҳима намезанад, вагарна зинда намемонд. Албатта чӣ гуна шумо медонед, ҳоло ҳам Ники суҳбат карда наметавонист, лекин ақлаш солим буд ва суханои мехостагиша метавонист ки ба қалам нависа. Ва ӯ менависа: гунаҳгор дар ин ҳамла Тимоти Амейкер, яъне ки ҳамун дӯстписари пешинашае ки ӯ меҳисоба ягона одаме ки марги ӯро мехоҳад маҳз ҳамое. Тимоти Амейкер ҳамин шахсе ки падари фарзандашае, касе нафаҳмида бош, ҳамин шахсе ки полис бозпурсиш кард. Лекин дар инҷа медонед шумо чӣ гуна мушкилие. Касе агар хуб ба диққат гӯш карда боша медонад. барои ҳам хотир ин барномаро бародаро хуб ба диққат гӯш кунен, лайк монданам фаромӯш накунен. Чиш дар инҷа туғрӣ намегирад. оне ки дар вақти ҳамла, бале, падар тароҳмад, Тимоти Амейкер дар вохӯрии фарзандаш буд. ҳамун вақте ки ба зан ҳуҷум карданд, Тимоти дар дохили бинои маркази оилавӣ буд, бо фарзандаш вомехӯрд. ира ҳама медона, ҳама тасдиқ мекуна, ҳамчунин коргарои дохили ҳамин марказам. Дар як вақт ӯ наметавонист ку дар ду ҷо боша. яъне ки ин иштироки Тимотира дар ин ҳамла хат мезанад. аз дуюм чизе ки худи зан менависа, Ники ба он нигоҳ накарда ки Тимотира гунаҳгор мекуна, ӯ мега ки шахси ба ӯ ҳуҷум кардагӣ зан буд, гарчанде ки шоҳид гуфтагӣ буд ки ба мисли мард ба назар мерасад. бале, чӣ гуна ки шумо медонед, ӯ ниқоб дошт. зан гуфта наметавонист ки 100% кияй. ҳамин қадарша гуфта метавонист ки ҳамлагар зан буд, лекин пушти ҳамаи корҳо меиста Тимоти. робитаи Ники бо Тим оғоз мешавад соли 2012, вақте ки Ники зали тамринии ӯ мерафт. дар ин ҳолат байни ӯ Любов Марков оғоз мешавад ки Ники мекӯчад ба хонаи Тим, яъне ки якҷо зиндагӣ мекунанд. баъди як чанд лаҳза Любов Марков ба мисли пиёз мешавад, яъне ки идораи Тим дар болои Ники хеле ҳам сахт буд. соли 2015 Ники ба хулосае меояд ки робиташона бо Тим қатъ кунанд. либосҳои хиша ҷамъ карда мебарояд аз хонаи ӯ. баъди як моҳи ҷудо шудан мефаҳмад ки ҳомиладорае. ӯ кори хиша дар полиси Миннеаполис давом метиҳад ва соли 2016 писар ба дунё меорад. баъди кӯдак ба дунё омадан суд тамоми ҳуқуқи нигоҳубинии кӯдака ба зан метиҳад, баъди оне ки ӯ нақл мекунад робиташона бо Тим ва ҳамчунин нақл мекунад он ҳолатере ки баъди баромадан, яъне ки тавассути зӯроварӣ маҷбур кардае ки ба хона баргарда. ба ҳамаи нигоҳ накарда во маслиҳат мекунанд ки якҷо метавонанд ки бо фарзанд вобихӯранд, яъне ки падарш ҳам метавонад ӯро бинад. лекин ин маслиҳати дӯстонаи ӯ дуру дароз давом намеёбад. вақте ки Ники оғоз мекунад бо афсари полис вохӯрдана, Тим бо оғоз мекунад мушкилӣ сохтана. дар яке аз чунин нишастҳо ӯ гунаҳгор мекунад ҳамсари пешинаша бо дӯстписари нави ӯ ки рафтори бад кардагиам бо кӯдак. вақте ки мақомот мехоҳад ки ин масъаларо тафтиш кунад, маълум карда мешавад ки Тим дурӯғ гуфтае. яъне худи кӯдак иқрор мешавад ки падараш ба ӯ чунин гуфт ки бояд гунаҳгор кунанд
модарша ва дӯстписари ӯра, ки гӯё ӯ рафтори аниқтараш дӯстписари наваш рафтори бад бо кӯдак кардагиай дар шоҳидии модараш. Барои чӣ кӯдак маҷбур мешавад ки чунин дурӯғ бигӯяд? Яъне ки Тим ба ӯ мегӯяд ки агар ки мо ин корро кунем, ман вақти бештар метавонам бо ту бигзаронам. Лекин вақти кӯдака мепурсам, кӯдак ростша мегӯяд. Баъди чӣ бо арз мекунам ба суд ки гӯё Ник пои ӯра ба мошин ҷиқида бошад. Дар рафти ин тафтиша муайян карда мешавад ки Тим бо дурӯғ мегӯяд. Дар натиҷаи ҳамаи корҳо то чанде имконияти вохӯрии Тим бо фарзандаш кӯтоҳ шидан мегирад, ки дар натиҷа як маротиба дар як ҳафта буд. Албатта ки зери назорати шахсҳои дахлдор, ки чӣ гуна шумо медонед, дар вақти ин ҳодиса ӯ бо фарзандаш вомехӯрд дар маркази оилавӣ. Вақте ки Ники аз хонаи Тим мебарояд, Тим оғоз мекунад робиташа бо дигар зан бо номи Колин Ларсон. Яъне ки ин духтар аз синни 12-солагиш аз Тим дарси теквандо мегирифт. Яъне ки химонда мегӯянд ку калонш карда, яъне ки дари реална ин духтара калон мекуна мегирад. Ӯ муаллими хеле ҳам хуб, устоди хуб буд. Вақте ки духтар ба балоғат мераса, бо наздиктар мешавад. Албатта духтар хеле ҳам хирсанд мешавад ки шахсеро ки ин қадар вақт ҳурмату иззат мекард, барои ӯ як кумир авторитет буд, имрӯз имконият дорад ки бо ӯ якҷо зиндагӣ кунад. Ин хушҳолии ӯ муддати дуру дароз давом намекунад, чунки Тим дар як вақт бо чандин занҳо вомехӯрд ва баъди якҷо шидан бо шогирдшам ин кор давом меёвад. Гарчанде ки ӯ худша дӯстдухтари Тим меҳисобид, дар чашми атрофиё ба мисли як хизматгори Тим буд. То соли 2022 чунин робитаи ӯ акнун чандин сол буд ки давом меёфт. ҷолибиш дар инҷа оне ҳастае ки ин дӯстдухтараш то ҳамин чена дар чунин робиташон Тима мастер мегуфт, яъне ки мастер амейкер. Чӣ гунае ки дигар шогирдош ӯро ном мегиранд. Коргарони маркази оилавӣ ба полис тавсия метиҳанд ки диққат битиҳанд ба Колин Ларсон. Барои чӣ чунин тавсия метиҳанд? Ба хотире ки агар ӯҳо ҷустуҷӯ карда иста бошанд дар ҳуҷум зана. Тафтиш кардани ин полиса барои ҷустуҷӯи хонаи ӯ меёрад. Дар рафти тафтишот аз хонаи ӯ дарёфт карда мешавад якчанд адад яроқҳои оташфишон. Лекин калибри ягонтаи ин яроқҳо мувофиқи он калибри набуд ки гилзаҳоша аз ҷои ҳодиса дарёфт карданд. Лекин яроқ ҳам наёфта бошанд, якчанд гилзаи ҳамин гуна калибр меёванд ки дар ҷои ҳодиса буд. Ташхис муайян мекунад ки ин гилзаҳои дарёфт карда шуда истифода шудагианд дар ҳамун яроқе ки истифода шудагӣ буд дар вақти ҳуҷум ба Ники. Ҳамчун муайян карда мешавад ки Тим дар бораи дигар мошинҳои худаш маълумот надода, вақте ки полис аз ӯ бозпурсӣ мекард. Вақте ки ӯро мепурсанд ӯ дигар мошинҳо дорад, ӯ мегӯяд не, ин мошини ягонамай. Баъдан қоил мешавад ки ҳамчунин Dodge Challenger дорад. Дар асл чӣ гунае ки баъдан маълум мешавад, Тимати 4 мошин дошт, ки яке аз ӯ Dodge Remy соли 2022 ки харидорӣ шудагӣ буд моҳи январи ҳамун сол. Яъне ки мошини нав. Яъне ки ин мошин ба ҳамун мошине ки ҳамлагар равона шудагӣ буд, чӣ гунае ки шумо дар кадр мебинед, ина ҳамун мошинае. Полисҳо Тима боз ба бозпурсӣ меоранд ва ба ӯ нишон медиҳанд ҳамун сабтеро ки дар ӯ дида мешавад, Dodge Remy ӯ. Тим рад мекунад ки мошини ӯ дар ин ҷиноят иштирок кардагӣ нест. Ин мошине ки дар наворҳо аст дигар мошинае. Вайра мефаҳмонад ба оне ки дар мошини ӯ ҳамеша чунин аломатҳои супермен буд, а дар мошине ки дар ҷои ҳодиса аст чунин аломатҳо надорад. Ӯ мегӯяд албатта ман ягона одаме мешавам ки шумо маро фикр мекунед, гумонбар мекунед дар ин кор. Лекин ин мошини ман нест. Вақте ки суратҳоро нигоҳ мекунад, дар ин расмо мегӯяд мошини ман нест. Албатта баъди ҳодиса мошине ки дар ҷои ҳодиса дар навор афтид, ӯро пайгирӣ мекунанд ва ин пайгирӣ кардан онро муайян мекунад ки ҳамин мошин каме пештар рақамҳои муваққатӣ дошта ва ҳамчунин ҳамун аломатҳои супермене ки Тим гуфтагӣ буд ҳаст. ҷолибиш дар он астае ки ин рақамҳои давлатии нава ба даст овардагиай як рӯз пеш аз ҳодиса. Ахудаш мегӯяд ки номероша иваз кардагиай як рӯз баъди ин ҳодиса. Лекин ту кай оформид кардагӣ маълумай ку? Оформид кардагӣ рӯзаш 19 май. Ва ҳамчунин қайд мекунад ки ягон вақт берақами давлатӣ ҳаракат кардагӣ нест дар ин мошин, ки чӣ гуна мо шумо медонем
дар мошин дар ҷои ҳодиса буда рақамҳои давлатӣ надошт. Дар инҷа бояд чӣ кор кунӣ? Муайян кардан дар корае ки мошини ӯ буд дар ҷои ҳодиса ё ин ки не. Мушкил ба назар мераса, лекин хеле ҳам осон буд барои пулис муайян кардани ин кор. Dodge Ram ки ай ӯ буд, технологияам ҳар тараф чизи хуб аст, ҳар тараф барои ҷинояткор бад. Яъне ки GPS дошт. Суд ордер метиҳад барои тафтиш кардани мошини ӯ, аниқтараш GPS-и ӯ. Ин кор имконият метиҳад ки бини дар рӯзи ҷиноят мошин куҷоҳо рафтагия, дар куҷоҳо истодагия, чӣ кор карда, яъне ки тамоми роҳи ӯра муайян карда мешавад. Ҳамчунин маълумоти GPS ба ӯ имконият метиҳад ки муайян кунанд ҷои қарор доштаи телефонҳои ӯра, ҳам худи Тим ва ҳам дӯстдухтараша. 3 соат пеш аз ҳамла ба Ники, Тим бо дӯстдухтараш вомехӯранд дар зали ӯ. Дар инҷа ӯҳо мошиношона иваз мекунанд. Тим бо ҷип ба вохӯрӣ бо писараш мерава, Колин боша ба Dodge Ram аввалан ба хонашон меояд, баъдан ба тарафи ҳамун изгоҳи ки Тим рафтагӣ буд бо вохӯрӣ ба фарзандаш, ба ҳамунҷа мерава. Баъди ҳамла Колин ба хона бармегарда, ба ҳамун хати рафтагиш. Дар бозпурсии Тима дар бораи яроқҳои ӯ мепурсанд. Аввалан ӯ рад мекунад ки чунин яроқ дора бо чунин калибре ки дар бадихта ҳуҷум кардагӣ буданд. Лекин баъди хеле ҳам бозпурсии дарози бо фишор, ӯ иқрор мешавад ки дута чунин яроқ дора. Дар саволе ки нақшаи кӣ буд, Колин ба нобоварӣ ҷавоб метиҳад ки нақшаи Тим. Баъдан саволи рӯйрост метаноша ки агар ки Тим аз ӯ дархост мекард ки Никира бупарона, ӯ розӣ мешавад? Ӯ мегӯяд бале. Яъне гап дар бораи чӣ меравад дӯсто? Дар бораи оне ки ин духтар фикр мекард ки кӯдака аз модараш наҷот метиҳад. Яъне чӣ хел? Тим чӣ гуна гапҳое ки ба суд мегӯяд, ба ин духтарам ҳамура мегӯяд. Яъне ки модари кӯдака бо ҳамроҳи дӯстписари нави ӯ ҳамчун золими муаррифӣ мекунад дар ин духтар ки гӯё ӯ азоб медода бошанд фарзанди ӯра ва кори кардагии ин духтар ҳамчун як наҷотдиҳии кӯдак мешавад. Дар аслам ин духтар бовар мекунад ки кори хуб кардааст. Дар натиҷа ҳамчунин Тимоти Амейкирам гунаҳгор мекунанд ба суиқасд ба куштор дараҷаи якум. Тима 18 сол метиҳанд. Баъди 2 ҳафтааш боша натиҷаи Колин муайян мешавад, яъне ки ӯра 16 сол метиҳанд, дӯстдухтарша. Ба ҳамаи ин кор нигоҳ накарда, баъде ки чунин муҷозотшон кардиянд, Колин Ларсон ҳоло ҳам ба Тим боварӣ дошт ва мегӯяд ки Тим гуфтагӣ будаш ки ин кор, яъне ки қатли Ники ҳаёти ӯра чӣ хел осон мекунад. Дар ин кор ҳама тарафа хушбахтона бугӯй мешавад. Хушбахтона ки ҷинояткорро дастгир карданд. Хушбахтона ки духтар зинда монд. Лекин як чи мутаассифона чи ана ҳамин дӯстдухтари нави ин даҷҷол фиреб хӯрдагия, духтари ҷавон ки то ҳол ба ин золим бовар дора. фикри ҳақтаихтонро бардор дар комментария бинависен. Якум комментария хабар бигирин, ссилкаҳои лозима, касида VPN дар кор бошад VPN, TikTok-и ма каси надошта бошад TikTok. ҳамчунин дар рӯи экранатон баромадагии тамошо кардани видеои нав фаромӯш накунед. Рӯи экранатон дар обуна шидан, ссилкаи курс барои блогери каси бихоҳад. Лайк монданро фаромӯш намекунем. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.